20 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Ванҷ ҳамчунин бинои нави сеошиёнаи шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ин ноҳияро ба истифода доданд. иншооти нав дар доираи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти фароҳам сохтани шароити мусоиди корӣ барои кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ин ноҳияи дурдасти мамлакат ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. масоҳати умумии ҳудуди бинои нави шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ 0,129 гектарро дар бар гирифта, иншоот бо тарҳи муосир ва намои хеле зебо сохта шуда дорои 32 утоқи корӣ бо тамоми шароит мебошад. қисми навбатдорӣ дар ошиёнаи якуми бино ҷойгир буда, мувофиқ ба талаботи мавҷуда дигар утоқҳои корию хизматӣ низ ҷой дода шудааст. дар бинои нав дар заминаи дастуру ҳидоятҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ташкили китобхонаҳо дар назди муассисаву идораҳо барои кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ванҷ китобхона бо адабиёти гуногуни ҳуқуқиву соҳавӣ ҳам ташкил гардидааст. маҷлисгоҳи шуъбаи корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ванҷ дорои 40 ҷойи нишаст буда барои баргузории ҷамъомаду чорабиниҳои гуногун мувофиқ мебошад. дар бинои нав меҳмонхона ва хобгоҳ низ мавҷуд буда барои истироҳати кормандон дигар шароити хуби корӣ муҳайё карда шудааст. ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ванҷ бо як самимияти беандоза миннатдории худ ва миннатдории роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, чунки ба мо кормандони милитсия дар арафаи 30-солагии ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нав ки иборат аз 3 ошиёна мебошад ҳадя карда шуд. бинои ба кормандони милитсия ҳадя карда шуда замонавӣ буда, иборат аз 32 утоқи корӣ буда бо тамоми шароитҳои ҳозиразамон муҳайё гардидааст. мо кормандони милитсия кӯшиш ба харҷ медиҳем ки бо ҳама ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти хизматии худро пурзур намуда ба халқу ватан ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон содиқона хизмат намоем. таъкид кардан ба маврид аст ки дар солҳои соҳиби истиқлолии кишвар бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беҳтар намудани шароити кору хизмат, баланд бардоштани сатҳи ҳифзи иҷтимоии ҳайати шахсӣ ва тақвият бахшидани заминаҳои моддиву техникии мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳр ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои муҳим амалӣ гардида, дар ин самт пешравиҳои назаррас ба миён омадааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ асосан сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор ва маоши хоб таъмин буданд. кормандони шуъбаи корҳои дохилии ноҳияи Ванҷ то ин вақт дар бинои кӯҳна фаъолият мекарданд ки дорои шароити на он қадар хуби корӣ буд. дар ҳавлии бинои нав барои 150 нафар ҳайати шахсии шуъбаи корҳои дохилӣ ошхонаи замонавӣ ва дар шафати он майдонча бо масоҳати умумии 600 метри мураббаъ сохта шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоии пурра бо шароити кору фаъолият дар бинои нави шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ кормандонро барои хизмати содиқона ба халқу ватан, саҳмгузории бештар дар таҳкими волояти қонун, ҳимояи дастовардҳои даврони соҳиб истиқлолӣ, пешгирӣ аз ҷинояту ҷинояткорӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ҳидоят намуда, иншооти навро тӯҳфаи арзишманди давлату ҳукумати мамлакат дар рӯзҳои таҷлил аз 29-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои кормандони соҳа дар ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат маънидод карданд.